салом алейкум дӯстони азиз. Касоне ки мехоҳед дар ширкати Atomi кор кунед, дар ин ширкат беҳад осонай кор. Дар 6 моҳ як бор 200 сомонӣ харид мекунед ва ду одам да так регистрация мекунед и всё, кор худаш пеш мерава. Ҳар як одам ду одамӣ биёра, мисол ҳеҷ қадар вазбин намеғалта. Каталогаш ҳаст, ҳамаи маҳсулоташ беҳтарина ва ногуфта намона ки аллакай дар Тоҷикистон технически открытие ширкати Atomi рафтааст ки ба зудӣ кушодашавиш чи бо шукуҳу тантана ҷашн гирифта мешавад ва шумо яке аз якум дистрибьюторҳои ҳамин ширкат ба ҳисоб меравед ва тӯҳфаҳои беҳтарин шуморо интизоред. Барои ҳамкорӣ кардан дар рақамҳо бинависед, шумода ҳатман ҷавоб медиҳед. Нара ганда мега гуфтун оли вспомнит мекуним ай гандара. Дӯстои азиз, видео кардам. Я ҷо омаде наёе, надоре пул. Бо мара файрод кардиан қатишон духтаро. Короче моро овардай Зоир. Дӯстои азиз, Зоир ҷои оварда киста ҷо нест. Гуфти точка чахт истодагие моли. Кузоҳо шабина иҷа навх шудашта. Оли одамо чикнан гуфтам. Бихезам ба шуморо мешнонем. Инак Зоира ҷои овардагиш. Инак мешнем ҷад када иҷа. Дӯстои азиз, разбор рафтестада иҷара Зоир биё гуфтак. Дравналем камбуди гуфтестада. Бо чӣ нафордест? Чӣ мефорад або? Ам пеш сум нарафтем моҳи хурдабин қаттил. Ёдастай? Ман так ҷо будам. Насия бо насия рамонали. Охи насия кунӣ Зоир. Эуҷа жа себистон си. Ма манижа ҳама будем. Сабой кадем ку ва вафлиду. Пирогор сабой кади. Як пирог омада надодӣ. Даёд ши қасал даёди ки? Мама пирогор сабой кади. Не тут. Ту гуфти зура бигири итири. Не тут сиёнаку. Шумо гуфтем маҳина гири. 280 сум бо хурдем. Қарз тамошобино. И соли 2016 буд. Зоира миҷа рафти чӣ кунӣ насия хурдан? Зоира маҷора мештуса мере насия мере. Ванижа Фарух ҳама буд қадимо. Ана пиёлора бин. Ана пиёр. Ай, чашнак не пиёлора бишкана. Фасонира бинед дӯсто. Чӯни кича бигум, навам ҷабу дохӯи, бири буду. Раҳмат. И барои ия ё барои чой? На биёрам сокаби. Худои Чӣ баш бо гадо чӯ барине? Ма видео кардеста. Гулш каним го гул. А иваза буда. Мега чойни ка амре худ шади. Ина шоҳона шиди. Ҳаррӯз файрод намекуна Зоир. Бренде. Чой рез, чой. Ма чой намехӯрам. Компот. Чабар буду юра, ҷорум. Итак шав рез, хаб. Дӯстои азиз, намхе абедои мо гузаштаистай мора Зоир зир. Наханде, ай бач, хеле одаме шумо? Даша прямой фикр? Не, ма прямой накардеста, ма хандидести шумо амхранги. Мега ки гарчок чаро ханди? Раҳмат ба ҷое ки гӯӣ ки файрод дуд карда Зоир. Вақтона игра бита хушрӯай. Ҳой, на хушрӯай. Хунук мешавад. Барам хеле мефурам. Мерезе хая ова. Манда. Ай ваза гуфти равдали. Дӯстои азиз, и ошон қатъи бульён медромадай. Бульён, зирабой, чакка. Не. Небинем. Чӣ қадр столи мо пуршид? Тамошобино бульёнашам қа ба мазза, беҳад ба мазза бульёнаш. Гӯшта ҷӯшондагиам тамом. Ина дӯстои азиз, оши мо оши говияе. Айнаи гӯспандия ранг надорад. Ҳама чизакора овардам. Тамом. Ошхӯрӣ шурӯъ шуд.
خلاصه دوستای عزیز اینجا نگاه کنید здание نو голубой экран да дурхона будай диёр будай караса чӣ бошад караса будай таомҳои миллӣ ҳамин будай 24 соата будай дӯстои азиз 24 соата дӯстои азиз мо омадем 82 розетковай роншда то ба ҳамин иҷора нишинот чӣ қадар беинсоф шуд яъне ман ҳамин хонаро арзонак дода будам ана ҳамон пула бо духтаро ягон манзараи хушбумон раҳмоналӣ ҳамон пула ку буд рӯй намекардак да нимуш ҳаст нимуш нест иним хеле кам рӯй мекардак да ами мебинӣ ки 100 сум кам я сад чанд сум кам ва ман гуфтам давай холӣ кун холӣ карда дӯсто лампочкаро бинӣ ҳама сохтагӣ даётон аст ҳама ирамон светоша хушрӯ карда будам стулчики майда дар хона дута буд озмаш мода нишонсиён просто ки гап дар сари вай мегӯ ай ҷода монда айнам хеле стулчики детски дута буд сифатш беҳад хуб дага нест короче ё сета буд чумами дар хотирам хуб ҳаст не ки якта набуд духтаро короче стулчик нест сабой шидай хайҷа дигар чизам надошт ки сабой кунава пули свет носпорида оз мерам пули свет а 1 сентябр то 1 ҳисоб кард октябр 110 сум пули светам наспоридай раиса рафтай конфликт шудак да охир да вақте ки ман гуфтам шаки бояд ҳар 15 пула медод духтаро баъд ман гуфтам ки охирон бор пула дод кам партофтак да ду бор ҳам хел кардак кам партофт ман гуфтам ту кам партофтести мақсад бо май ҳама нархи арзон дода будам ша духтаро 2200 сум 300 сум да ягон инҷо хона нест да се хона ҳамон хел кам медод ман мегуфтам ки кам партофтести чимчи соз кардам чимчи кардам охай кади накади мада чи охи барои ман накади ку ҳамин любой каста ман мошин мехарам баъд 10 ҷош вайронай мегирам соз мекунам занг навезанам соҳибшаки вайронай хулоса дӯстои азиз ванок шидак и гап дум аёдум буромад короче пули света наспоридай намедонам пули света наспоридай боиҷа намедонам ман пули чирак наспордай светчаку аниқ наспордай хай баъд ини қасафет карда будай дидӣ инеми қавао зард кардай ман зард кардам ман ита кардам ман ута кардам чӣ хел ки гуфтам ҳамин одам мошин мехарӣ ку баъди ӯ як гала ремонтш мекунӣ пули чира дода будем дикаса тақсим карда будем да ина мебелора тоза куниша хулоса баъд ман гуфтам хай биё ҷавоб туда гуфтам чӣ дар кор мара барои 2300 сум 10 бор тра занг занам ки пули хона хонаро холӣ кардан 1 октябр ма чанд бор шид мебиём мегӯм инак нав вақт ёфтам омадам дидам ба чӣ сурат то ба чӣ сифат аст ай ҳамин чизо ҳамн стулчик нестай неки стулчика хушрӯ буд хулоса намхел дӯстои азиз озаиҷаноос чӣ мегӯям این کوچه های خالی یک خوش نگه ندارد
کوچه های خالی، شام است و مه ندارد این کوچه های خالی، یک خوش نگه ندارد این کوچه های خالی، یک خوش نگه ندارد این کوچه های